سلام و درود خدمت برای شما دوستان عزیز و پادپیسچکان محترم دوستان سامانه کانال افتا تv مردم یوتیوب مردم دور از وطن و مردم سربلند تاجیک دوستان امروز 12 اکتبر سال 2025 نوار اتومبیل ها کردم برای شما نوار به موزیک مگذره شیرینر خلاصی گپ تماشا کنه از اول تا آخره چیزی که هست دستون برسه اگر خریداری کنیم رو تا حدی امکان ماشین ارزان وندگیم باور دارم که نوار به شما معقول میشه حتما برای رکلام خانه یا که ماشین کوارتیره تکنیک ها چیزی باشد میتونید که در نوار بده یعنی که در رقم ها زنگ بزنید ایما واتساپ تلگرام همش هست خلاصی گپ нафарое ки дар Москваски област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъкарда дошта бошед, ширкати грузопиревоз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. Борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯӣ мекунанд. الان یکم اونا میگذاریم مردم این گروزای پریودی که بردارو بهوده نیسته همین هم برای چیش ما برای شهر بچه غریب یعنی که شما یکم بار ما روان میکنین 100% گارانتی تشخیصی از همون میوراتون از همین سبب ما رکلامش میکنیم اوپل استرایف سالش 1992 در دوشنبه است ببینید که در دوشنبه 92 سال 24500 сом بار کنه اگر به حد قیمت بنزین گاز موتور 1.6 коробка бошад механика рақамҳои 911 20 85 маромад занг зед састанш хубе мега ҳуҷҷати солона то моҳи апрели соли 2026 доштааст ҳуҷҷат кардагӣ то моҳи апрел утилизатсияам дорад мотор инжектор аз астраҷи яъне баллонҳо нав хадои 100% мошин дар ҳолати хуб айни ҳол қарор дорад маромад занг бизанед касоне ки харидор ҳастен дастон бараса агар элони димон чие элони димонам бениҳоят элон нағз аст асраев 92 сол бардоро 92 сол айни ҳол дар душанбе аст хеҷи бекча чунин гуна светҳо бардоро айни ҳол бениҳоят зиёд ҳастанд хитон шоҳидӣ ҳастен 28000 нарх бензини газ мотори 1.6 коробка боша механика оддӣ обычный автомобил бардоро рақамҳои 300 ин гуна рақамҳо вуҷуд дорад бардоро рақамҳои 300 02 1684 ҳам ватсап ва ҳам дастияка хеҷи бекчаи кабуд чашкошахто айни ҳол бардоро дестен шоҳид шиден ҳуҷҷати 1 сола дорад мошин нахадуҳай алиш ҳамеша болои мақсад пул медиҳем мега ба ягон ёки ашё хулоси гап қаттон бо суҳбат мекунад шероина маромад маълумоти иловагӣ тариқи ватсап ҳатман занг бизанем бардорои ки айни ҳол дар ғарибӣ ҳастем ба илони сеюм мегзарем астраҷиро бинед ки бардоро 99 сол астраҷи 99 сол айни ҳол душанбе дай 45000 сомаш гуфтесай бознеки муомила электромобило бардоро бомадан бовар ки нарх навои ино хела поён шид шумо аллакай шоҳиди ин ҳастен хитон мотори 1.6 холи бензин аст газ маззагӣ нест рақамҳои тсл ватсап дасти яка бардорои ғариб маромад занг бизанен 937 68 37 68 нихра ранг меган ира чӣ меган свеча ҳамон гуна аст хулоси гап сирош нафурохта бошад занг бизанам боқӣ монда маълумотҳоро қатъӣ харидоро чақчақ мекунем мега элони чормона бинед ки бардоро бениҳоят элончаи хуб аст боз ҳуҷҷати солона дорад 98 сол астраҷи тонировка кардагӣ айни ҳол дар ҳамин шаҳри душанбе аст бензини газ мотори 1.6 коробка механика рақамҳои 3 4 83 кароти карда гуфтам шумода 3 4 83 хеҷбеки сабз бардоро сабз тонировкача кардагӣ агар ки бигӯем ки безеба як тага ира моҳика мекунанд бениҳоят мошинча хуб мешавад састанаш хуб
дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷати солона дорад боз плюс бинен. элони панҷум мегзарем. бардорое ки айни ҳол дар ғарибӣ ҳастен, медонам чӣ хел дарда чӣ дорен хидмам ғарибиро аз сар гузаронагим дар маблағҳои хитон бардораҷоно соҳиб шен. вақте ки автомобила харидорӣ мекунен бо хитон як устои нормалӣ барен. ҳамин 100 сомон бигира 50 сомон бигира, не ки ҳолати мошина хубиша аввал бифаҳмен, яъне ки аз наздик боз дидаву ҳай кардан дига аст. яъне ки зиря патрати накунем маблағҳои хитона бардоро. асраҷи 99 сол дар душанбе 45000 нарх. бензини газ мотори 1.8 механика. рақамҳои 985 62 маълум. занг занем мега боз муқимона маълумотро расхид яка, яъне ки парсон шавем. элони шашум мегзарем. астрашора бинем бардоро 2006 2006 дар душанбе айни ҳол 48000 сомонӣ. чунин нарх наво дар канали автотаби бардоро бисёртар во мехӯрад. хуб сӯзишвориш бошад саларкай, яъне ки дизел бардоро. мотори 1.9 дизел хитон медонед касоне ки агар ҳай када бошанд чӣ хел кашиш, чӣ хел дав аллакай дигар аст бардоро. кузов универсал, рангаш бошад нуқрагин бардоро. ҳуҷҷат солона, утилизатсия ҳаст. ҳолатиш хуб, мотор коробка 100%. рақамҳои 980 55 99 55 марамат занг бизанед. нарх мегӯяд нархи охирон аст. элони ҳафтум мегзарем. хоҳишмандам ба ҳазур бошен, элонҳо бисёр аст, вале мошинҳои арзони ба гарантия яксолаам ҳастай. чӣ хеле ки дар аввали навархитон дидем. асрааш соли 2006 дар ноҳияи ҳамадонӣ. касоне ки ҳамадониро надонанд ҳастанд, хебардоро ки намедонен, дар московский аст. тарафи дасти рост фархор мешавад, дасти чап бардоро московский. да ҳамун тараф аст. аз трасса, яъне ки касоне ки рафта боша аллакай хитон шоҳид шиден. бензини холи аст 37000 сомонӣ нарх. мотори 1.4 механика бошад, коробкаш бардоро. рақамҳои 940 44 47 77. рангаш бардоро аллакай маълум ки сиёҳ. як тонировкаву як мойкачаи ништ як қати баллонро сиёҳ мекунӣ, дига тамом. ягон чиз дар кор нест. ба элони ҳаштум мегзарем. боз астрааш бардоро. ана инаш боша боз нархш аз он, яъне камтар гаронтар, не ки солаш навтар. дар ҷайҳун аст, бардори қимсангир буда. бензини холи 43000 сомонӣ нарх кардан. 43000 сомонӣ. бензини холи, мотори 1.6. механика коробка, рақамҳои 073 82 88 77 марамат занг бизанем бардоро. мокри асфалт мегӯянд ира. бениҳоят хуб. кашиши нағз. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бинен 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 7 моҳи дига мегирӣ, кайф мекунӣ, ҳай мекунӣ, мегардӣ. харидор айқи занг бизана. пеши мошин рӯи капот, агар форатон ятаи кофе мегирен аз мағоза, мезанен суҳбат дар бораи ҳамин автомобил мекунен дӯстон. элони ниҳум мегзарем дӯстон. хоҳишмандам лайкоро ҳатман бизанен. ака бинен. Вектора А солаш 93 дар душанбе аст. 14500 сомонӣ, яксола гарантия. мотор нав, коробка кардагӣ, яъне мотор коробка нав. яксола ҳуҷҷат. 93 сола. гарантияам яксол. бардоро чӣ тон мефурад дига. бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. дар он салон шахтон дестен ки мошинча, яъне ки хеле тоза акай. назар ба дига автомобилҳо. баъзе мошина мебинем бардор бор кунӣ шитан там намеяд. яъне ки харидорӣ кардан там намеяд. рақамҳои 964 21 12 марамат занг бизанен, рафта аз наздик. фақат ки усто барен барои фреб нахӯрдани худтон шербачӯ. элони даҳум мегзарем. Opel Vectra B солаш 1997 дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ қарор дорад. айни ҳол 25000 сомонӣ нарх. ин мошин гап меза боша чӣ 25000 сом нарх кардаган. хайк намедонам бардоро. бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. ирам ака гуфтесае ки мокри асфалт, неки бине қафош бардоро кам кам свеч пардага, яъне ки краскаш алакай пардага бардоро. парида меку. рақамҳои 922 1087
занг бизанем боз боқимонда маълумотро чико кунем бардоро аз худи яка пурсен. Срочно продаю гуфтагия бу мошина. Элони 11 мегзарем дӯстон. Агар навори ман маҳқул шуда бошад, хоҳишмандам бародарҷонои ғариб якта лайкора бизанед, ҳатман подписатсия кунед. Насиб бошад, банда ба умедаи шайтон омед, як рӯз на як рӯз мешавад ки мошини ба таби дилтонам меёбед. Daewoo Nexi солаш 96 дар вахш аст. Айни ҳол ака бинед 15000 нарх утилизатсия дорад, ҳуҷҷатиш номаълум. Чизе ҳаст ҳамонро мегум бардоро, гапи ҳақ задан дар кор аст. 15000 нарх, бензини газ, мотори 1.6, коробка механика. Рақамҳои 902 22 23 62 маромад занг бизанед. Пурсен, суҳбат кинед, қати ака сари як пиёла чой. Элони 12 мегзарем широи нар ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали ман Авто ТВ. Daewoo Nexi солаш 96 дар душанбе аст. Нарх навора бина якшма бардоро 11500 сомонӣ дар душанбе аст. Айни ҳол бензини газ, мотори 1.6, коробка механика. Рақамҳои 902 17 охириш 46. занг бизанед, рафта аз наздик бинед. мошин дар ҳолати хуб мегӯяд ки айни ҳол хуб гуфтестанд бе ягон ҷои чӣ ҳолатиш хуба мегӯяд, аммо моли хиша бардоро яъне ки таъриф мекунанд. Коробка соза мегӯяд, ходовои 100%. 4 балони нав, ҳуҷҷати утилизатсия надорад. автомобиле ки ҳуҷҷати утилизатсия надорад бардоро аллакай хахи кардем. хоҳишмандам бардоро лайкҳои бесуми худтонро бизанед, дариқ надоред, ҳатман дар канал обуна шавед. Авто ТВ дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. Ягон мошин бошад, хона молу маҳсулоти техника, ҳатто барои ҳамкорӣ метавонед муроҷиат кунед. ба шумо ташаккур мегӯям шербачаҳои ғариб ки то ҳамин дам бо ман будед навори маро тамошо кардед. миннатдорам аз шумо. то наврҳои оянда худованд шуморо ёд мададгортон бошад. паноҳтон ба худо, худона эҳтиёт кунед бардоро. дар хонагии ғавз бошед.